дар асоси амри асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар робита ба солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар шаҳри Турсунзода озмуни ҷамъияти беҳтарин эълон гардида буд, ки мувофиқи боздид ва баҳогузории комиссияи мақомоти маҳаллӣ мақоми аввал насиби ҷамъияти деҳоти ба номи Ҷилол Раҳмонов гардид. бояд қайд намуд, ки дар деҳоти мазкур аз оғози сол ҷиҳати дар амал татбиқ намудани дастури супоришҳои роҳбари давлат як қатор корҳои ободонию созандагӣ роҳандозӣ гардида, дар ин давра қариб 9 километр роҳи нақлиётгарди байнидеҳавӣ мунфарш гардида, чароғонкунӣ ва рақамгузории хонаҳои истиқоматӣ ба пуррагӣ ба анҷом расонида шуд. дар ин маврид раиси ҷамъияти деҳоти Ҷилол Раҳмон Раҳматҷон Турсунов чунин ибрози назар намуд. дар асоси амри пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи соли рушди сайёҳии ҳунарҳои мардумӣ дар ҷамъияти деҳоти Ҷилол Раҳмон як қатор корҳое ки ободонӣ ободкорӣ гузаронида шуд, аз ҷумла чароғонкунии кӯчаҳо, мунфарш кардани роҳҳо, тозагии кӯчаҳо, рақамгузории хонаҳо ба пуррагӣ иҷро шуд. бояд тазаккур дод, ки дар ҷамъияти мазкур ҳамагӣ 18 деҳа мавҷуд буда, сокинони маҳаллӣ пайваста дар баргузории корҳои ободонию созандагӣ ва ҳашарҳои дастаҷамъона саҳмгузорӣ менамоянд. ин заҳмату кӯшишҳои мардуми деҳотро ба назар гирифта роҳбарияти мақомоти маҳаллӣ ҷамъияти мазкурро дар миёни 9 ҷамъияти шаҳри Турсунзода ҳамчун деҳоти беҳтарин эътироф намуданд.